ҳамаи мо шумо медонем ки ҳангоме ки мард вақте ки дар ин ё они дора ё ташкилоти ё муассиса кор мекунад ва дар охири мо масалан маош мегирад, аввалан таваҷҷӯҳи зан ба мард ҳамон вақт бо як чеҳрае кушода, бо як чеҳраи масалан шодиёна ба сӯи мард мешавад ва медонад ки шавҳараш маош гирифтааст. Албатта баъди маош гирифтан роҳ пеш мегирад ба сӯи бозор ва харид менамояд. Албатта ки дар харид вақте ки зан яъне ки ҷинси латиф ва бозор ворид мегардад, ман фикр мекунам ки аз мардҳо дида, яъне ки аз ҷинси мард дида бештар ба исрофкорию ба зиёдаравӣ ҳангоми харид роҳ медиҳад. Албатта ки ин занҳо мебошад. зан мекунад. Чӣ хел барои чӣ? зан чизи хона ҳай мисол чӣ мегӯянд вай роҳбари хона дак мардам ҳай мардам мекунад, мардам ганда нест, мардам мекунад, занам мекунад ки бисёр зан ҳаракат мекунад барои зиндагии хона. Мард меёрад, зан мекунад. ба фикри ман мард. барои зан ҳамеша дар фикри мақсад хона аст, рӯзгори хона аст. мардак бошад пул ёфтагиша мехӯрад. масалан мо ҳам хел вобаста ба оилада як ҷойда мисал занако харид мекунам, як вақтада хай мардако вай ҳоҷати чӣ надорад. исрофкориш не исрофкарӣ ба мардак занак худ медонад ки бисёртар мекунад. барои мардак худаш харад вай нархаша савдо карда мехарад. занҳо агар бозор дароянд бисёртар харҷ мекунанд. барои чӣ? барои он ки занҳо моҳияти пулро намефаҳманд, чунки онҳо бисёртаригашон кор намекунанд. Чӣ хел ин маблағҳоро ба даст овардан мумкин аст ва чӣ хел инҳоро сарф кардан дар пул аст. якбора чизе ҳаст дар ҷӯбакашон ё дар чиҳояшон истифода мебаранд. хоб продукта хонагӣ зиндагиша мебарад. занакам мекунам, мардам мекунам бачаҷон. занак экономист ба занак экономист нехарам, ё экономист. ба фикри ман зан исрофкор мекунад. барои чӣ? барое ки мисол озе вақте ки агар мард сахӣ набошад, ҳамун зан чизе ки дорад, боз вақти сум дорад, боз рафта харидан мекунад. зан бисёртар хараҷоти бисёр мекунад. барои оне ки зан танҳо дар хона метавонад ки тамоми усулҳои хонаро истифода барад, яъне хариде ки дар хона мебошад, яъне ки хароҷоте ки дар оила мешавад, ин зан мекунад бисёртар. сабаби асосияш он аст ки мард фақат дар кор аст. мардҳо танҳо фикру ақидаи бой доранд. аз як тараф аз тарафи назариявӣ гирем, ин сабаби кор аст ки онҳо танҳо банд ба кор мебошанд. ба фикри шумо зимни харид зан исрофкорӣ мекунад ё мард? зимни харид асосан ба фикри шахсии худам, яъне ман ба хулоса омадагиам ки ҳар ду тараф ҳам мешавад. баъзе вақтҳо мешавад занон исрофкор мешаванд, баъзе вақтҳо мардҳо. Не ҳама одам як хел аст ва не ҳама як характери муайян доранд. занон ҳам метавонанд исрофкор бошаванд ва мардон ҳам метавонанд. дар баъзе ҳолатҳо масалан занон ҳангоми исрофкорӣ онҳо чизҳои беҳударо намехаранд, ашёҳои барои онҳо лозима бударо фақат мехаранду тамом. ва яъне мардон ҳам дар баъзе вақтҳо ҳамин хел, дар баъзе не. ба назари ман ва аз таҷрибаҳое ки мегӯем шахсан худам дорам, фикр мекунам ки занҳо дар нисбат ба мардҳо харҷи бештар доранд, сарфи бештар доранд, махсусан дар ҳамин давраи зимистон, дар хариди либосҳои зимистонӣ. мисолшо метавонам гӯям ки агар ман худам дар давоми 2-3 соли охир агар фарз кардем ҳудуди шояд 500 то 1000 сомон харҷ карда бошам барои либосҳои зимистонӣ харидан, чунки як чизе ки 3 сол пеш харида будам, мисол давоми 2 сол 3 соли ҳамин охир аст ки аллакай истифодаш мекунам ва ниёз ба харидани чизи дигар нест. агар дар ҳамин 2-3 сол ман 1000 сомонро харҷ карда бошам, дигар нафар аз аъзои хонаводаи мо занҳое ки мисол ҳастанд, дар ин 2-3 сол ками кам 3-4 ҳазор сомон харҷ кардагӣ ҳастанд, яъне ки 3 баробар ё 4 баробари ман.
ба фикри шахсии ман зан аст ки вай бештар ба масалан вай бештар ба амин чизо сумҳояшро барои амин косметолог яъне чизҳои зебокунанда бисёр мехарад ва барои ҳамин боз бо амин салонҳо мераванд ва худашонро зебо мекунанд. Ба фикри ман ки зан аст. мардҳо ҳам ҳастанд ки чи пулҳояшонро исрофкорӣ мекунанд ва чизҳои лозим аст ё ки ҳамонҳоро мехаранду